дар таърихи ташаккули ҳар як халқу миллат бузургоне ҳастанд ки номи онҳо дар ҳеҷ давру замон аз хотираи мардум фаромӯш намешавад. хушбахтона чунин шахсиятҳо дар таърихи тамаддуни миллати тоҷик низ кам нестанд ки онҳо ифтихори на танҳо миллати мо балки боиси сарфарозии мардуми олам гардиданд. фарзанди фарзонаи миллат, ходими номдори давлатию сиёсӣ, қаҳрамони Тоҷикистон Бобоҷон Ғафуров тамоми ҳаёт ва фаъолияти худро ба гирдоварӣ ва бузургдошти таърихи миллати тоҷик ва манзури ҷаҳониён гардонидани он сарф намудааст. Солҳои тӯлонӣ ӯ ба таҳқиқи таъриху тамаддуни мардуми Машриқзамин машғул буд. ҳамзамон созмондиҳандаи моҳири соҳаҳои гуногуни илм аз ҷумла шарқшиносӣ буда яке аз бунёдгузорони илми муосири тоҷик ба ҳисоб меравад. Бобоҷон Ғафуров ҳамчун шахси покзамир ва олими дурандеш аз таърихи гузаштаи халқҳо пеш аз ҳама лаҳзаҳоеро меҷуст ки ба созандагӣ, дӯстӣ ва қаробати миллатҳову тамаддунҳо мусоидат карда тавонанд. Чун имрӯзҳо дар қаламрави ҷумҳурии 115-солагии қаҳрамони Тоҷикистон академик Бобоҷон Ғафуров дар сатҳи баланд таҷлил мегардад, роҳбарият ва аҳли ҷомеаи коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд низ тасмим гирифтанд ки конфронси илми амалӣ доир намоянд. Бобоҷон Ғафуров олими тавоно ва арбоби барҷастаи сиёсиву давлатӣ бо чунин ном конфронс ба ифтихори 115-солагии аллома бахшида шуд. дар хусуси зиндагиномаи шахсияти бузург устод Бобоҷон Ғафуров ва хизматҳои арзандаи он кас барои ватан ва пуштибонии миллат ва инчунин дар бораи арзиши бузурги шоҳасари тоҷикон чӣ қадар сухан гӯем кам аст. шоҳасари безаволи тоҷикон ин меҳрномаи Бобоҷон Ғафуров ба халқи азизи худ, ин китоби ваҳдат, китоби худшиносӣ ва худогоҳии миллат, китоби ҳикмат ва ҳидоят ба фардои дурахшони тоҷикон аст. конфронси илми амалие ки имрӯз оид ба 115-солагии аллома Бобоҷон Ғафуров доир гардид, бори дигар ҳар яки моро ба он даъват менамояд ки зиндагинома ва осори ҷовидонаи ин абармарди миллатро омӯзем ва дар баробари ин ба насли наврас омӯзонем ва инчунин кӯшиш намоем ки мисли Бобоҷон Ғафуров сарзамини аҷдодии худро аз таҳти дил дӯст дорем ва барои шукуфоию ободии ватани азизамон саҳмгузор бошем. тавре ки иштирокчиёни конфронс қайд карданд, академик Бобоҷон Ғафуров фаъолияти касбии худро аз рӯзноманигорӣ оғоз намуда, аввалин мақолаҳои ӯ дар саҳифаҳои рӯзномаи Бедории тоҷик соли 1928 ба чоп расиданд. Профессор, доктор илмҳои таърих Ваҳоб Набиев зимни маърузааш гуфт ки аз баски академик Бобоҷон Ғафуров худ олим буд, ба тарбияи кадрҳои илмӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир кардааст. дар натиҷаи ин ғамхории беназир дар соҳаи илм дар ҷумҳурӣ, омӯзиш ва тадқиқи илмии соҳаҳои гуногуни ҳаётан муҳими хоҷигии халқ бароҳ монда шуда, аввалин кадрҳои илмӣ аз байни тоҷикон тарбия гардида ба камол расиданд. Бобоҷон Ғафуров аз бас ки ой кас ҳамчун олим, ҳамчун ходими намоёни давлатӣ ва сиёсӣ мебошад, барои маҳз тайёр кардани кадрҳои илмӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд, чунки худашон олим буданд. соли 1941 ба кас рисолаи номзадашонро таърихи мазҳаби исмоилия از دوره پیدایش تا سال 1914 حمایت کرده بودند. بعد از سال 1952 در انستیتوت تاریخ اتحاد شوروی در اساس کتاب تاریخ مختصر خلق توجیه و یک از رساله دکتری حمایت کردند. дар навбати худ Рустамҷон Юлдошев, директори осурхонаи Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров доир ба хислатҳои инсонии ин олими барҷаста ва бузургии ин шахсият чанд мисолҳо овард. Бобоҷон Ғафуров мегӯяд ки аз хоксорӣ дида хислати бузургтаре нест. Вай ҳам ба шоҳ мезинад, ҳам ба гадо. дар кадом ҳол ба инсон аввало ба хоксорӣ бихоҳад бафаҳмед. Бобоҷон Ғафуров агар дар ҳаёти ҳоличон баъзи саҳифаҳои бенем то вақти Бобоҷон Ғафуров як мукофоти байналмилалӣ ки дар ҷаҳон хеле ва хеле обрӯи баланд аст ҷаволан наро медем Ҳиндустон ба он кас ки мукофот хеле рифтои калони мегиранед бурда ба етимхона медем. тасаввур кунед то ина ҳар кас ин корро намекунад. фарзанди фарзонаи миллат то ҳоло Бобоҷон Ғафуров дар тамоми Ҳиндустон ин қадар эҳтиром ҳурмат эҳтиром на танҳо барои
باباجان غفور احترام میکنیم. воқеан яке аз дастовардҳои пурарзиши олим ки ӯро абадан дар радифи алломаҳои бузурги миллат ҷой дод шоҳасари безаволи ӯ тоҷикон мебошад ки соли 1972 дар Москав ба таб расид. тоҷикон ба забонҳои ҷопонӣ ва полякӣ тарҷума ва нашр шуд, ҳамчунин дар Афғонистон ва Эрон ба таб расид. ин асар аз тарафи маъруфтарин мутахассисони тамаддуни халқҳои шарқ аз ҷумла Осиёи марказӣ эътироф шуд ва ба таври сазовор арзёбӣ гардид. китоби тоҷикон барои болоравии худшиносӣ ва худогоҳии миллии халқи мо дар ҳақиқат таккони ҷиддие гардид. маҳз аз ҳамин хотир ба Бопуҷон Ғафуров унвони олии ватан қаҳрамони Тоҷикистон дода шуд. дар анҷоми конфронс аз ҷониби меҳмонон ба китобхонаи коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд китоби тозанашр ки ба ифтихори 115-солагии академик Бопуҷон Ғафуров рӯи чоп омадааст тақдим карда шуд. Рамзия Ҷӯраева, Қобилҷон Шарипов, Азия.